бародаро. Ассалому алейкум ако бародаро. Бародарои намошини мо автобуси мо худоха барах мебирояд. Худоха ай Москва, ай метро Домодедово барах мебирояд. Иншаллоҳ то через Бухоро, через Самарқанд то Регара мебарад. Марҳамат бошед, хоҳишманд бошед, агар Бухоро, Самарқанд ин автобус мо барах мебирояд. Мақсад 55 одам қати барах мебирояд. Иншаллоҳ худованд ин бародарои мо мусофироро худованд нигаҳбон бошад. Роҳи сафед яд соғ саломат турбатаншона бурда расонад. Автобусои мо ҳамаш беҳтарин аст, ҳамаш люкс аст, беҳтарин хуб аст. 60 одам аст худо хоҳад иншаллоҳ ҷо мекунад. Автобусои мо дуэтажа аст, марҳамат кунед, занг занед мегзарен. Бишинедем шапаҷон. Апа ягон камбудӣ доред? Не, ҳамаш законият. Ҳамаш законият аҷон. Худованд нигаҳбон роҳи сафед. Ассалому алейкум братан. Акала укала дрон камчилик дору? Ёк, ҳама яхшима калкала. Тоҷикенну? Да, берем мебрем, автобус 2 этажа боло мебрем. Кая мекунавӣ? Насиб бошин 10 минут пас апа саршмети мерава раҳ. Майла. 10 минут пас худо хоҳад иншаллоҳ мерава. Майла паҷон. Хуб, хуб, бахшиш. Ягон камбудӣ буд, ягон хафа каланд? Не, ҳамаи закони. Ҳама закони мепаҷон. Лайк апа биҷиқ майла паҷон. Кнопка аст биҷиқ. Ҳамаш қоидави, ҳамаш шафа. Ягон камбудӣ ёк. Камбудӣ не, ҳамаш закони. Ҳама закони. Худованд иншаллоҳ роҳи сафед, худованд нигаҳбонтон бошад, соғ саломат мерава. Ҷоиз мон даброш мекунем, мебирам мерава. Хуб, бё боло рафтем. Бё 2 этажам сиёмка кунем. Ака бурон камчилик борма ака? Ягон камбудӣ аст меко? Всё нормально говорю, счастливо пути вам, дай Аллах вам здоровья. Ака шофёр то куҷора мере иншаллоҳ, бародароро соғ саломат бурда мерасонед. Иншаллоҳ худованд нигаҳбон бошад, роҳи сафед нигоҳшон кунед, ягон камбудӣ нашавад, ягон жаловат нашавад. Мараша кунед, роҳи сафед адам, соғ саломат бурда дар маколошо расонад. Худованд нигаҳбонтон бошад аҷон, бёи болошо бред. Худованд роҳи сафед як бора ҳаматона нигаҳбон бошад. Занг занед Бухоро, Самарқанд, Ташкент, ҳамеша занг занед, экранҳои мо дар болои экран аст. Худованд роҳи сафед нигаҳбонтон бошад, ҳамеша сахти шумо ҳастед. Автобуси мо ин соат 10:25 шуд, худо хоҳад дар Москва бароҳ мебурад, ба сафар мебурад. Ҳамеша сахти шумо ҳастед. Самарқанд, Бухоро, Ташкент, Регар, то ту фурдодаи химо, то ту шонадаи химо иншаллоҳ соғ саломат шуморо бурда мерасонад.